ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2109 сар шудагӣ то Toyota Mark II ки мошинҳои шумоам дар комментария нависондагӣ буден, дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 137 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Tico ки соли бароишаш 1997 аст. бисёр бародарон хоҳиш кардагӣ буданд. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Турсумзода. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1 литр аст. коробка передачаш автоматика аст. нархи мошин 16000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 116000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки ҳамаи ҷош 100%, аккумулятораш пачка мебошад, 4 баллони нав дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунед. дуюм Toyota Mark II соли бароишаш 1997 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин холӣ мебошад. объём мотораш 2 литр аст. коробка передачаш автоматика аст. нархи мошин 30000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 218000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. кузаш седан мебошад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотораш дукубаи простой мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад ваз 2109 ки соли бароишаш 1997 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Кӯлоб. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1.6 аст. коробка передачаш механика аст. нархи мошин 13000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 94000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Daewoo Tico соли бароишаш 1997 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холӣ аст. объём мотораш 1 литр аст. коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 11000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 80000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки ба караванам алиш мешавад, болои суметум. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Nexia ки соли бароишаш 1996 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бобоҷон Ғафуров. сӯзишвори бензин газ аст. объём мотораш 1.6 аст. коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 20000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 145000 рубл мешавад. ранги мошин сафед мебошад. кузаш седан аст. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. состояниш беҳтарин аст. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед.
کسانی که در کانال ما تا حاضر آبونه شدگی نیست آبونه شوید. در ویدیو ما لایک را بگذارم. ما میگذاریم به ماشین های فروشی که شما بسیارتر انتظارشون هستید. با خطر ویدیو نوارا تا آخرش تماشا میکنید. ششم، گاز 53 سالی برای 1987 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر دوشنبه. نرخ ماشین 35000 سومونیای با روبل بگردانید 254000 روبل می شود. ماشین گفتگیه که سراش نامه فروشمش اگر خریداری انیق باشد مرحمت رقمهایشان در روی اکران شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. هفتم، دایو ماتیز سالی برای 1998 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در جبار رسولو. سوزشور بنزین گاز می باشد. ابیام موتورش 08 коробка передач автоматика. нархи мошин 18500 сомония. ба рубл бигардонид 134000 рубл мешавад. мошина состояниеша беҳтарин гуфтеса 4 баллони нав дорад, 1 сола техас мотор дорад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, Opel Duty соли барои 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар фархор. сӯзишвори бензин газ мебошад. абиём мотораш 1.8 коробка передачаш механикай. нархи мошин 20000 сомония. ба рубл бигардонем 145000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видео наворо то охириш тамошо мекунед. ноҳум, Chevrolet Lacetti соли барои 2005 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар, Қурғонтепа. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. абиём мотораш 1.6 коробка передачаш автоматика мебошад. нархи мошин 34000 сомония. ба рубл бигардонем 247000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад корейский мошин мебошад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, трактори фурӯшии Юмезе дар ҳолати хуб қарор дорад дар Ашт. нархаш 38000 сомония. ба рубл бигардонем 276000 рубл мешавад. трактора дар ҳолати нағз гуфтеса пулукам доштай. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. 11. мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra ки дар кузови универсал қарор дорад. соли барои 1998 дар ҳолати беҳтарина қарор дорад дар Лахш, Ҷилгатол. сӯзишвори бензини холия. абиём мотораш 1.6 коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 38000 сомония. ба рубл бигардонем 276000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад, сироч нафурӯхта мешавад, губкават кардагия. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нест обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшии дигар. دوازدهم، الکتروسکوتر соли барои 2016 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. абиёмаш 50 куба мебошад. нархаш 2500 сомон. ба рубл бигардонем 18000 рубл мешавад.
электроскутера 100% гуфтасе ягон камбудӣ надорад. Агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13. Toyota Mark D соли бароишаш 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар роғун. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 2.0 литр. коробка передачаш автоматика. нархи мошин 30,000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 218,000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст. кузоваш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтасе ягон камбудӣ надорад. мотор ходовоиш 100%, кондитсионераш ях мекунад, тонировкаш 1 сола сурок дорад. гуфтагие ки охирон нархша, агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед. ҳар рӯза видеои мо нав ба нав мебарояд.